фармондеҳи собиқи артиши сербҳои Босния Ратко Младич дар солҳои 90-уми асри гузашта яке аз бузургтарин ҷинояткорони ҳарбӣ дар замони низоъ дар Югославия буд. ӯ 16 сол аз қонун пинҳон шуда буд, вале дар ниҳоят аз рӯи чанд айбнома ба додгоҳ кашида шуд. Не, ман намехоҳам дар ин бора шунавам. дар соли 2017 трибунали байналмилалӣ барои Югославияи собиқ Младичро дар 10 ҳодисаи наслкушӣ ва ҷиноятҳои зидди башарият гунаҳкор донист. Трибунал Младичро дар ташкили поккории сершумори қавмӣ бо мақсади куштан ё берун кардани аҳолии ғайри Сербия аз Босния дар ҷараёни ҷангҳои солҳои 1992 то 1995 гунаҳкор донист. ӯ замин мехост, вале сокинонаш барои ӯ лозим набуданд. аммо ин одамон дар они воҳид нест намешуданд. дар ҷараёни муноқишаи байниқавмии Югославияи собиқ беш аз 100 000 нафар ҳалок шуданд. дар моҳи июли соли 1995 сарбозони Младич Сребреницаро ишғол карданд. ин шаҳр аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид минтақаи амниятӣ эълон шуда буд. дар аввал сарбозони Младич ба гурезаҳои босниягӣ шоколад тақсим мекарданд. ҳар касе хоҳиш дорад метавонад қаламравро тарк намояд. аммо пас аз чанд соат сарбозон ҳазорон мусулмонро паронданд. ин бузургтарин куштор дар Аврупо пас аз ҷанги дуввуми ҷаҳонӣ буд. трибунали Гаага муайян кард, ки фармони наслкуширо Младич додааст. Младич бо кӯмаки низомиёни таҳти назорати худ амалиёти густурда ва муташаккилона анҷом дода, дар давоми чанд рӯз беш аз 7000 писару мард кушта шуданд. Младич дар мурофиа изҳори пушаймонӣ накард. баръакс, ӯ ба сӯи модари яке аз қурбониёни куштор дар Сребреница ишораи душманона намуд. ӯ ба ман ишора намуд, ки гулӯямро мебурад. ман бошам аз айвон ба ӯ ишора намуда гуфтам, ки ту худат дар зиндон ҳастӣ. Младич инчунин муосираи Сараеваи пойтахти Боснияро раҳбарӣ мекард. таи 4 сол дар он ҷо дар натиҷаи тирборони тӯбхона ва снайперҳо тақрибан 10 000 нафар ҳалок шуданд. Младич гуфт, ки ӯ шахсан сокинони Сараеваро бо снайпер паронд. гӯё ин барои ӯ як навъи варзиш ё як намуди истироҳат бошад. Младич соли 1942 дар деҳаи Баяновичи Хорватия ба дунё омадааст. ӯ дар артиши Югославия барои худ карьераи ҳарбӣ сохт. вақте кишвар соли 1991 ба парокандагӣ оғоз кард, вайро барои саркӯби ҷудоихоҳони Хорватия фиристоданд. ӯ баъдан генерал таъин шуд. соли 1994 дар авҷи низои Босния Младич гуфт, ҳадафаш танҳо ҳимояи сербҳост. ман ягон ҷиноят содир накардам. танҳо мардумамро муҳофизат намудам. баъди ҷанг Младич аз додгоҳ пинҳон шуда буд. ӯро сербҳо, ки қаҳрамонаш мешумориданд, пинҳон намуданд. пулиси Сербия Младичро соли 2011 дар деҳаи Лазарева ҳабс кард. мо барояш мисли ғулом будем ва ҳар кори лозим меомад анҷом медодем. дар пайи фишори байналмилалӣ барои муҳокимаи додгоҳӣ Младич ба Гаага истирдод шуд. ҳангоми боздошт саломатии ӯ аллакай бар асари 2 сактаи мағзӣ хуб набуд. ҷониби ҳимоятгар аз додгоҳ барояш сабукӣ хост, вале зимни суханронии ниҳоӣ доситон барои Младич ҳукми абадро талаб кард. зеро ба гуфтаи онҳо ҳар ҳукми дигар барояшон шармовар хоҳад буд. акнун фурсате расид, ки генерал Младич барои ҷиноятҳои содир кардааш нисбати ҳар як қурбонии худ ва ҷамоатҳои нобуд кардааш ҷавоб бигӯяд.